месси ба хонааш бармегардад. Ин гуна твитҳо дар интернет ҳар рӯз зиёд шуда истоданд. Бозгашти ситораи аргентинӣ ба барселона аллакай ба ҳақиқат наздик шуда истодааст. Дар ин навор мо ба шумо мегӯем ки чаро камбеки месси дар тобистон дар амал иҷро шуданаш мумкин аст. наворро то охир тамошо кунед, поза ёнбош ва роҳатро гиреду мутмаин бошед ки лайкро зери навор гузоштед. мо бошад оғоз мекунем. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. ҳама гуна рақобатҳои футболиро маҳз бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибу диданӣ гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barca. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. чанд вақт пеш расонаҳои фаронсавӣ хабари калонеро ба нашр бароварданд. месси тамринҳои псжро худсарона тарк кардааст. онҷо ду сабаб шуда метавонад. якумаш ин ки ӯ аз методи кории галтен норозӣ аст. дуюмаш ин ки ба гуфти даста месси нороҳатӣ дар тамринҳо эҳсос кардааст, яъне ҷароҳат бардоштааст. рӯзноманигор Санти Ауна ва RMC Sport варианти якумро тасдиқ карданд. месси бо сабаби писанд набудани тамринҳо тарки тамрингоҳ кардааст. ин хабар сару садои зиёд ба бор овард ва Хорхе Месси дар Instagram история карда ҳама хабарҳоро рад кард. журналисти машҳури Talk FCB бовар дорад ки беҳуда ин гуна хабар ба нашр намебарояд. онҳо бовар доранд ки месси аз дастаи парижӣ рафтан мехоҳад. ба назар чунин мерасад ки PSG ва расонаҳои фаронсавӣ вақте ки месси аз тамринҳо рафт ба хабарнависӣ оғоз карданд. месси агар коре кунад ҳама аз хоб бедор шуда муқобили ӯ амал мекунанд ва хабарҳои бардурӯғ менависанд. дар асл ин гуна ранг гирифтани кор оддӣ аст, зеро месси ба барселона баргаштан мехоҳад, аммо PSG бошад бо зурӣ мехоҳад ӯро нигоҳ дораду аз шӯҳрати Лео истифода барад. ҳодисот боз ҳам ҷолиб шуда истодааст. агар ба ҷиддӣ будани бозгашти месси нигарем, рӯзноманигорони PSG News ҳам бояд хабар гирем. масалан аз Санти Ауна ӯ қайд мекунад ки баъди нокомӣ дар тамдиди шартнома, хориҷ шудан аз Лигаи Чемпионҳо, муносибати баъди мухлисон ва ҳамчунин писанд набудани кори галте, месси дигар дар PSG будан намехоҳад. ягона монеаи бозгашти ӯ ин ихтисоёти дастаи каталонӣ мебошад. агар ҳар ду ҷониб нияти якҷошавиро дошта бошанд, барселона маҷбур аст ки аз якчанд бозингаронаш ҷудо шавад ва бо Ла Лига масъалаи лимити маоши бозингаронро ҳал намояд. вохӯрӣ байни Хорхе Месси ва Лапорта аллакай баргузор шуд. ҳамчунин гуфтугӯ байни Месси ва Хави чанд бор доир шудааст. ҳамзамон чанд рӯз пеш расонаҳои бовариноки фаронсавӣ хабари баъдиро дар ин наврид ба нашр бароварда буд. Лео Месси PSG рақобатпазир мехоҳад ва кафолати варзишӣ барои тамдиди шартнома талаб мекунад. гап сари маош намеравад. албатта ки хабарҳои инсайдии Фабрицио Романоро нодида намегирем. журналисти мустақили боваринок Лионел Месси аллакай пешниҳоди дароз кардани ҳамкориро аз PSG гирифт. Лео мисли дигарон маоши баланд нахост. месси мехоҳад нақшаи ояндаи дастаро пеш аз тамдиди шартнома фаҳмад. ин кор баъди гуфтугӯи моҳи декабр ба вуқӯъ омад. ба ҳамин хотир рақобат барои имзои Месси байни PSG ва Барселона идома дорад. каталониҳо стратегияи худро доранд ва аллакай корҳо баро монда шудааст. Барселона аллакай омодаи қабули дубораи Месси аст. президенти даста Жоан Лапорта аллакай бо падар ва агенти ӯ Хорхе Месси вохӯрӣ дошт. дар суҳбати аввал мавзӯи бозгашти Месси ба Камп Nou баррасӣ шуд. муаррифии Лео ин кори калидӣ барои бозгашт мешавад. тибқи нақшаи нави даста Месси даромаде аз бошгоҳро соҳиб хоҳад шуд. гап сари 100 миллион евро фоида меравад. илова бар ин Лео даромадҳои иловагӣ ҳар сол қабул мекунад. ин барои вайрон накардани қонуни иқтисодӣ кӯмак мекунад. Ла Лига ҳам монеае шуда наметавонад. бародари Лео Родриго Месси ки бо баҳси калоне ба мо ошно буд, дар вохӯрии дуюм бо Лапорта иштирок кардааст. дар оғози моҳи феврал ин бача қайд карда буд ки мо ба Барселона бозгашт намекунем. агар ки омадем, бояд тозакорӣ гузаронем. дар ин маврид аз президенти даста Жоан Лапорта оғоз хоҳем кард. ӯ ноэҳтиромӣ ба Месси баъди хизматҳои зиёдаш кард. барселона бошад ба ин оромона реаксия нишон доду бародари Месси аз онҳо узрхоҳӣ кард. омадани ӯ ба вохӯрии дуюм гоҳӣ аз он медиҳад ки моҷаро байни онҳо ҳал шудааст. нуқтаи дигари муҳим барои бозгашти Месси ин бахшиши Лапорта оиди ҳодисоти тобистони соли 2021 шуд. Лапорта бо ваъдаи нигоҳ доштани Месси ба президентӣ расида буд, вале баъдан фишорҳо зиёд ба даста омаду Месси варианти дигаре ба ҷуз тарки даста кардан надошт. ӯ ба PSG рафт ва аз ин чиз бешубҳа дар ғазаб буд. ин чиз ба вуқӯъ омаду Лапорта узрхоҳӣ кард ва Месси аз изҳороташ қаноатманд шуд. акнун вақти муносиб баҳри бозгашту амалисозии орзуяш омадааст. баъди хабарҳои бозгашти Месси, оиди Жерар Пике низ баъзе гуфтаҳо ба чашм расиданд.
бозгашти Месси баъди рафтани Жерар Пике наздиктар шуд. Месси Пикеро хиёнаткор мешумурад. мо аз нофаҳмоиҳо байни Месси ва Пике аллакай хабар дорем. мавзӯи Месси байни футболбозон ҳам пайдо шудааст ва онҳо бозгашташро тарафдорӣ мекунанд. Араухо яке аз лидерони имрӯза дар ҳақиқат Леоро дар даста дидан мехоҳад. ман мехоҳам ӯ камбек кунад. ӯ беҳтарин бозингари дунё аст ва ин ҷо хонааш мебошад. омадани ӯ ба мо кӯмак мекунад ки қаҳрамони лигаи чемпионҳо шавем. хушбахтона шонси хуб даст додааст ва мо ҳамагӣ тарафдораш ҳастем. Тер Штеген ки яке аз 4 капитанҳои даста аст, ӯ низ омадани Мессиро мехоҳад. агар ӯ ба Барса наояд кори хато мекунад, чунки Месси солҳо дар ин ҷо ҳунарнамоӣ кардааст ва номи ӯ бояд ҳамин ҷо гирифта шавад. қариб дар ҳама вохӯриҳо бо рӯзноманигорон хави ҳамчун ташаббускори омадани Месси қайд мекунад ки дарҳои даста барои Лео кушода аст. бо омаданаш ӯ метавонад дар мавқеи дӯстдоштааш бозӣ кунад. рӯзноманигори минтақавӣ ва манбаи боваринок Жерар Ромеро аввалин шуда оиди гуфтушуниди тарафайн хабар дода буд ва ҳоло камбекро наздиктар мешумурад. имрӯз омадани Месси ба даста тақрибан 60% имконпазир шудааст. омадани Месси имкон медиҳад ки даста дар баробари чемпионатҳои дохилӣ ҳамчунин дар мусобиқоти аврупоӣ низ рақобатпазир гардад. шумо чӣ фикр доред? оё даста ба ҳадафи дар пешгузоштааш мерасад? ҳатман фикри худро дар комментария қайд кунеду пайгири мо бимонед. ба ҳамин тамом то наворҳои баъди хайр дӯстон.